агар шумо мехоҳед бифаҳмед ки дар муносибатҳое ки шумо қарор доред бо ҳамсаратон, бо наздиконатон, оё ин муносибатҳо солиманд ё на, пас ин видеоро то охираш тамошо кунед. Лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. Ман бо занҳои зиёд кор мекунам ва ҳамаи мо муҳаббат мехоҳем. аммо мутаассифона мо намедонем ки муносибати солиму дуруст чӣ хел аст. бисёр вақтҳо дар муносибатҳои мо мемонем ки он ба мо беҳад зарари ҳам физикӣ, ҳам маънавӣ зиёд мерасонад. аломати якум: эҳтиром аз ҳама чизи асосӣ. эҳтиром на танҳо ба сухан, балки ба амал аст. яъне чӣ хел? яъне он ҳамсари шумо, наздикои шумо ба шумо овоз баланд намекунанд. ба фикрҳои шумо гӯш медиҳанд. шумо қарорҳоро якҷоя мегиред. агар шумо дар муносибатҳо бо одами наздикатон ҳамеша худро нороҳат ҳис мекунед, хиҷил мешавед, ҳамеша худро гунаҳкор ҳис мекунед, фикрҳои шуморо нодида мегиранд, фикрҳои шуморо намепурсанд, ин аломати муносибати носолим аст. аломати дуюм: озодӣ ва шахсияти худро нигоҳ доштан. яъне ки дар он муносибатҳое ки шумо қарор доред, он одами наздики шумо озодии шуморо маҳдуд намекунад. ба шумо иҷозат медиҳад ки бо падару модаратон вохӯред, ба дӯстонатон вохӯред. агар дар муносибатҳо шумо ҳис мекунед ки шумо ҳамчун шахсият гум шуда истодаед ва он одами наздики шумо ҳамеша шуморо маҳдуд мекунад, яъне ки худатонро мисли як паси панҷара ҳис мекунед, яъне ки барои шумо иҷозат нест бо падару модаратон вохӯрдан, бо дӯстонатон вохӯрдан, кор кардан, ин дуюмин аломати носолимии ин робитаҳо мебошад. аломати сеюм: дастгирӣ дар вақтҳои сахт. муҳаббат танҳо ба лаҳзаҳои хуб нест. ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. ҳаст лаҳзаҳои хубу ширин ва ҳаст масъалое ки пеш мебиёянд. ва вақте ки ба сари шумо ягон сахтиҳо пеш омад, беморӣ, ягон кризис, ягон мушкилотҳо дар коратон, он шарики шумо ҳамеша дар паҳлӯи шумо аст. яъне ки на танҳо фақат дар вақтҳои хубӣ, балки дар вақтҳое ки ба сари шумо ягон мушкилоти зиндагиам омадааст, вай ба шумо мегӯяд: ту танҳо нестӣ, ман дар бари ту ҳастам. яъне ин аст муносибати солим. вале мутаассифона таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки бештари вақтҳо он нафарҳо фақат дар вақтҳои хуб дар бари мо ҳастанд. дар вақтҳои сахтиву душвориҳои зиндагӣ онҳо тарк мекунанд. яъне ин сеюмин аломати муносибатҳои носолим аст. пас чӣ кор кунем? ҳамеша ба эҳсосоти худ гӯш диҳед. яъне ки бисёри вақтҳо чӣ хеле ки дар мо мегӯянд дилам огоҳӣ дод, мо ҳис мекунем ки дар он муносибатҳое ки мо қарор дорем, ин муносибати солим нест. ин одам метавонад дар вақти мушкилӣ, дар вақти беморӣ, дар вақти ягон кризис роҳат шуморо тарк карда биравад. вақте ки шумо ин гуна ҳис доред, ба шарики худ рӯи рост суҳбат кунед. тарсҳоятонро бигӯед. дуюм коре ки мо мекунем, ин ҳадди худро донистан аст, яъне ки личные границы. вале муҳаббат дар баъзе ҷойҳо қурбонӣ мехоҳад, вале на қурбонии шахсияти худ. яъне ки шахсиятатонро шумо набояд қурбонӣ кунед. ва агар дар он муносибатҳое ки шумо доред мебинед ки дастгирӣ нест, аҳамият ба шумо намедиҳанд, дар вақтҳои мушкилӣ дар баратон нестанд, фақат дар вақтҳое ки ҳама чӣ хуб аст ва дар вақтҳое ки танҳо аз шумо манфиат ба он одамо мерасад, онҳо дар бари шумо ҳастанд, пас шумо фикр кунед ки оё ин муносибатҳо барои шумо дар ҳақиқат дар кор аст? шумо мехоҳед умратонро барои чунин одам сарф кунед? ба худатон ҳатман ин саволро диҳед. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи муносибатҳои солим. дар комментария нависед, шумо муносибатҳои солимро чӣ гуна мебинед? оё аз ин се аломат ягон аломаташ дар муносибатҳое ки шумо алон қарор доред ҳаст ё на?